Baboş yoftan çi? Ya çekilip sesten baboş. Şakar. Akaraçka. Akaraçka kujada bu? Akaraçka. Panjabesi o. Panjabesi o kakorosu. Ha? Arkadaşlar burada. А, нест кудига вообще сараштай бафиона унчтаску. Мана. Ино чанди? Kiloş. Ben ki dara olmadan da kur. Ha, gire. Ben havaya sostar bu da kay yahibat na. İnoş asad yahibat. Tamam canım. İşte ustar isteyin de ne yapacağım? Ha, siz sonundaydınız. Ha, vay, ino asad yah daragi. Ha, ino kadar option clean nimeşa. Hadi ama da girem. Ne? روغانی خزر من اینجا دم میفروشه. Bence joy poyavzu olu, joy libosa ham bده. راستی که ما بازار پنجشنبه هم قسال نمیدونم. اونجا فکر میکردم که اینجا فقط پرادوکتوی، هیچ وقت خیلی پوشوکا نمیفروشه. که نه که اینجا دم پوشوکا میفروخت. یعنی من این تریتوریش ما یکم برو من استم. من обувь. کنج دروین обувь. میکو بیم دیا. اینجا داماشن پای ویپ داشته. دوستان عزیز من ما خرید کردیم اینجا همه پاکت تخم پشت لینچه ها پرشدن لینچه چیز گرفتیم لینچه کجی کارتوشکا پیاز ایوه اردو میره مازه Ada raftanın siyasi onu.
рафтем. Муборак шавад, муборак шавад. Шавхарам пойафзолои нав гирифтанд. Курткаи нав гирифтанд, не ки курткашон онам пӯшиданд, барои ки гуфтанд ки ҳаво берун нормалӣ ҳасте, хуб ҳасте, умуман хунук несте, шамол несте. Барои ҳамин мо равем кудакое биёрем. Момош бобош то ҳол хона доштанд. Якбор гуфтанд ки сари салмона шӯем, баъд равем. Аллоҳи бузург, равем кудакое биёрем, ба сари салмона шӯем, баъд равем. Инҷода барои кудако вкусняшки гирифта будем ай бозор. Мармеладки Нилуфар заказ кард. Хирсакҳои ситрусӣ. дӯстони азиз, мо хонада аллакай кудакои айсадик овардем ва ай бозор харидомона кардем. Ҳамаша ма аллакай ҷобаҷо кардам. Рости гап, дӯстони азиз, нишон дода успед накардам, барои он ки саросима будем, дер омадем. Ва инҷода ман бо витамин бидин як пакет витамин чӣ ба ин торик ана як пакет витамин мана хали витамини 62 сомон мана Нилуфар Сиёвуш тиха барои кудако гирифтам. Витамин мультивитамин калси гирифтам барои дандоношон бисёртар, барои он ки Сиёвуш аллакай дандонош резеп шудесе. комплект шавхарам гирифтак 35 сомон. ман хали бемакс гуфтанд ки витамини нағз 22 сомон барои худум да як рӯз як та. ва риби жир шавхарам гирифтанд 100 дона дорад, инаш намедонам 5 сомону 50 дирам мана найсодаги. ва парацетамол здачихтагӯем манам қа иноям ҷемонум то ки ҳар саҳарӣ витамин аёд набро да як рӯз якборӣ, якбор детски, якбор ин, якбор инаш, якбор ини шавхарам, якбор инҷа шӯрбо мондам ки то ки кудако хӯранд. ва инҷода пакетҳои мана ҳамаша ҷобаҷо кардам. инҷа сабзӣ гирифтам 1 кило, лаблабу гирифтам, мехоҳам пага салат кардан. инҷа хай себ гирифтем 2 кило барои кудако, себош хушту. ва инҷа чеснок, рости гап дӯстони азиз, чеснок килош 40 сомон, 35 сомон, 40 сомон. мана мо ним кило гирифтем. вайда ҳамхел барои авқот андохтан ё ки ҳамхел барои ягон салат кардан да гирифтам ки то ки хай дар кора 1 кило нагирифтем, ним кило басай. бо чӣ гирифтем? Хай поя вай дромадем лабай момош боз мебиёд магазин рафтан очамшон нав рафтан, барои ҳамино ино бехабар. чира кашо ана ва Нилуфар да якта шапка гирифтам, барои он ки вай шапкаш аллакай безепштаге. анам хали цвети инҷода розови бад тофтесед, не ки розови нестай, камтар талхтарай гӯе. барои Нилуфар гирифтем бе ҳичи, бе ягон вай, барои он ки бисёри шапкаҳо 40 сомон. Сиёвуш да боло чи хунук нашин. вай ҳар хел чизо доштан ки кле кардаги ба зур истодаги то ябор пуфкунчона канда меша. инҷа биё, инҷа биё, ман инҷода анам инҷода шин бозӣ кунам. анам хел ва ҳами хел продуктаи хона, колбаса, сыр, хали чизою там акарачка пакарачка барои ҳами вай кардану бочи як линчаи дига орд гирифтем, як линча картошка гирифтем, ду бахлашкаи дига руған гирифтем. ин дафъа айман инош гирифтем. мана халиша гирифтем 104 сомон. ана мехел дӯстони азиз гуфта будам ки азилит мегирим барои вай кухни аёдум биромада. дӯстони азиз, ман инҷода нав кудакота витамин додам. рости гап инашам қакадам кушода натонистам то ки тим шуна. ва рости гап намехоҳам ки шаб да додан, леки хай додум, худум низ хӯрдум витаминои ай ҳами рӯз сар кардем гӯем. кудакота яктаи риба жир додам. нависем дӯстони азиз ки кудакотонда метиҳен ё ки наметиҳен шумо ҳамин риби жир ва умуман витамин мехӯрен ё ки не. ман ҳамин хунукиё шавад, тирамоҳ шавад, ҳаракат мекунам ки витамин гирем, ҳамин мультивитамин, ҳам худмо ҳам кудако ҳамин дар ҳамин зимистон умуман гирем. дар ҳамин як сол ақаллан 2 бор витамин мультивитамин худомо ва кудако хӯрем.
анам хел фикротона ман интизор ҳастам. Ман худам низ як гала фикрҳо дорам, суханҳо дорам, аз сабабе ки имрӯз ман беҳад серкор будам, бозорда будам. Барои ҳамин хотир пагоҳ насиб иншоаллоҳ ман кору бор дорам. Ҳамаи ҳамон корҳоям мекунам ва ҳамроҳ якбора суҳбат мекунем. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. хайр.